тарзи осон пухтани хӯроки тоқагӣ. Мода чӣ лозимай? Помидор, ҷастаи хоч харидам, тамошо кунед. Майда кардам, баъд пиёз дорам. Пиёз ай тамоми қадар пиёз ай 100 где-то 40% да мегирем. Урғона мегирем. Который чӣ мемонем? Приглитаи советӣ меганаш. Диш сирх меша. Мемонем. Тақрибан 3-5 минут пас урғони мо ҷӯш меша. Баъди ҷӯшидан пиёз мемонем. Баъди пиёз помидор якҷо мекунем. Баъди помидор хоча камтарак гуфтигапоки таф метем мековем. Баъди вай барои калорияи хӯрок бисёртар шидан тухми илова мекунем. Ана бо осонтари хӯрок агар ки тоқа бошед метавонем ки фақат тухм истифода гирем карда бихӯрем. Боз бод нишон метем. Пиёзро илова мекунем. Тақрибан баъди 3-5 минут пас як мековем ки начаспида боша. Филтае ки дорем камтарак чиша кам мекунем ай сабаби гарми баъд дидан тез баъд овош бухор мешавад. Чӣ дуда мемонем сурати кор мешавад. Дисе миш бидам маҳкам мекунем. Баъд бо хочи бегир илова мекунем. Аз байн тақрибан 3-4 минут гузашт. Як бор мековем. Намак илова мекунем. Намак. Баъди мо аз ҷо мегирем ягон хокаҳои ардамир хокаҳо приправам ба забони русӣ мегӯям. боз илова мекунем. ҳамаи приправае ки ранги зардаи хока мебинем и дар дарунаш бисёр чизои ғизонокӣ бисёра қоқ карда куфтагиам. нигоҳ кунед, касе ки забони поландира медона мефаҳма. дариҷа кушодагиша дорем. амура мегирем қошуқатем метавонам колбаса метавона ки хӯрока камтар рангша зард куна. боҷода чӣ куфтагӣ чӣ дорем. ба мазза хушбӯй ва калорияи каме ҳам бошад дорад. хӯрок зард мешавад ранга. баъд метавонем ки хоча илова кунем.
камтар обш камтарак омад камтар буз мекунем то пайдо мекунам мекшонем 2-3 минут фаромӯш накунем ки скоростча 2 дамондагим максимальный то сера мера самый зиёд 3,5-2 мемонем и хӯрок бисёртар аз моҳи шарифи рамазонда сер калория бисёр ғизоmatӣ хубай камтарак тайёртар кишид наздики ба пухтан омад бад ягон дона тухмам илова мекунам бо нишон медиҳам то тайёр шудани хӯрок салат тайёр мекунем барои ба маза шиданаш ҷоб да яхдон чӣ дорем бодринг дорем ҷада лимонам ҳаст лимонам камтар илова мекунем тарзи осон шикоидан аз сабабе ки банка дар кор нестай мепартоем осонтар ба корча я шикоф мекунем ҳавои бирун мебояд метавонем ки тезтар кушодем чӣ хеле ки мебинем уже мо кушодем шояд мебинем ҷои ба корча шикоф кардем ҳамин сабаб давра кушода шуд як салат тайёр мекунем хӯрок тайёр мешавад як 7 дақиқа 10 дақиқа пас мечашем ки чӣ хел мешавад ҳар як 3-5 минут пас бояд як бор хӯрок якҷоя кунем ки коки начаспа ягон маззаи хӯрокам дида нашавад насӯза замин сабаб тез чӣ мекунем камтар об илова мекунем хӯрок монуже камтар об шикоид боз мекобем ки начаспад шахсое ки ма як помидори на калон на майда миёна якҷо кардам шахсое ки помидор агар бисёртар дошта бошанд метавонанд ки 2 помидор илова кунанд боз бамаззатар мешавад то пухта шудани хӯрок чоймонам бирон мекунем навбат салат мекунем дар ҷа рӯзи банкара шикоида будем тақрибан байн 10-15 минут гузашт хӯрок тайёр шуд бурем ҷада салатам кардем шахсое ки видеоро байнаш тамошо мекунанд ҷада фақат чиро кардем пиёз помидор хоч касе ки боз мехоҳад ки хӯрок калорияш зиёдтар шавад як 4 дона тухм илова мекунем ҳамин хела ма чашидем камтарак дайбаӣ гирифтам ба мазза омада буд боз як 3-4 тухм илова мекунем боз калорияи хӯрок зиёд мешавад дар моҳи шарифи рамазон калорияи бисёр дорад мешавад ки то бегара мақсад сер багардида душнавита камтар ҳис кунем нигоҳ кунед уже 3 тухм илова кардам барои як шахс фикр мекунам басай сезади ҳастай агар ки шумо бисёрӣ бошед мақсад 2 кас 3 кас 4 кас шумо метавонед ки бисёртар илова кунед ба чойни худтон анаози тухмкат якҷоя мекунем калорияш зиёдтар мешавад шахсое ки тухм надоранд метавонанд ки ҳамин хел бигем ки бе тухм фақат хоч дигаша истифода баранд ё ки агар ки хоч нест тухм марҳамат тухм помидор пиёз ягон омуд салат мегам анкл бенс меганам хеле як ном дорад як тақрибан як 2 минут пас тухми мо мешавад боз нишонтон аз байн як 2 минут гузашт уже таги тухм дидем ки камтарак сахтар шуд ҳамин сабаб бояд як тарафи дигаша то будан аркурай таки тарафам хушбу паза боз бо як бор дига тӯб метем ба
من بگم که هم 2 minut گذشت уже خوراک یک 2 بار کوفتم уже کمتر بگیم پختگی کمتر آبش کم آبایو خیلی خوراکی ابدی ده زورای یا استاد میگیریم میبرداریم тарелкада калорияш беҳад бисёрай ҳам тухм дора ҳам хоч дора ҳам пиёз дора намак дора помидор дора ҳамин сабаб дар хона агар бекор бошен ҳеҷ ка набоша хутунтоқа бошен метавонем ки анхелӣ тайёр кунем як лалешид ба азури қариб 2 одамда мерасад خوراکی ما تیار اگر که کمابی در تنقیسی بکشین از همین آبی بادرنگ شورک نیسته میتونین که کم تر ایلوه کنید ما ایلوه کردم با مزه میشوه خیلی کالری زیاد داره